салом бинандагони азиз, имрӯз 10 ноябр нашри навбатии барномаи сархатти рӯйдодҳоро пешниҳоди шумо мекунем. Дар 10 дақиқаи наздик боз ҳам аз мушкилоти бебарқӣ дар Тоҷикистон ва ирсоли паёмак дар мавриди сарфакорона истифода бурдани нирӯи барқ мегӯем. Дар Русия дигар бора хостори ҷорӣ кардани виза бо шаҳрвандони Осиёи марказӣ шуданд. Боздошти мудири мактаби ронандагӣ барои талоши фурӯши шаҳодатнома бо нархи беш аз 8000 сомонӣ ва барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел ҳам шавҳар кардааст. вазорати тандурустии Тоҷикистон баъди қариб 1 моҳ аз ошкор шудани ҳолатҳои нави гирифторӣ ба COVID-19 хабар дод. Ин ниҳод шоми 9 ноябр дар иттилояе гуфт 2 ҳолати нави сироят ба коронавирусро сабт карда, 2 нафари дигар низ аз ин беморӣ сиҳат шуданд. Вале вазорат тавзеҳ надодааст ки 2 бемори нав дар кадом шаҳр сабт шуданд. бори охир мақомот рӯзи 15 октябр дар бораи ошкор намудани сироят ба коронавирус гузориш дода буданд, вале шубҳаву гумонҳо ба оморҳои расмӣ дар бораи коронавирус дар Тоҷикистон ҳамчунон зиёд аст. тибқи иттилои расмӣ аз оғози пандемия дар кишвар 17088 нафар ба COVID-19 гирифтор шуда, 124 нафари онҳо фавтиданд. дар баъзе минтақаҳои Ӯзбекистон барқ бо маҳдудият дода мешавад. вазорати энержии ин кишвар бо нашри як изҳорот сабабро дар тақрибан 30% кам шудани захираи об дар обанборҳо рабт додааст. ин дақиқан ҳамон ҳаҷмест ки барои тамоми аҳолии Ӯзбекистонро дар тӯли 1 моҳ бо нирӯи барқ таъмин намудан басандагӣ мекард. дар вазорат гуфтанд мушкили камбуди захираи об дар кулли минтақаи Осиёи марказӣ вуҷуд дорад. вале дар Тоҷикистон ки низ аз моҳи гузашта аксарияти сокинон нирӯи барқро ба таври маҳдуд мегиранд, мақомот феълан дар бораи камобӣ чизе нагуфтанд. ширкати барқи Тоҷик ҳамоно исрор меварзад ки сабаби барқкушӣ дар корҳои таъмириву омодагӣ ба зимистон аст. ба дасти радиои Озодӣ тақрибан ҳамарӯза чандин навори шикояти сокинон аз надоштани барқ дар сардиҳо мерасад. дар ҳамин ҳол хабаргузори Спутник навиштааст бархе аз сокинони шаҳри Хуҷанд аз ширкати барқи Тоҷик СМС гирифтанд ки бояд нирӯи барқро сарфакорона истифода намоянд. дар акси ҳол интиқоли барқ дар манзилашон бидуни огоҳӣ қатъ хоҳад шуд. вале дар ин паёмак дақиқан гуфта нашудааст ки меъёри истифодаи барқ чӣ қадар аст. бинандагони азиз, дар давоми рӯз мо ҳатман ба ин мавзӯъ бармегардем. то охири ҳамин сол Русия ба пойгоҳи низомии 201 дар Тоҷикистон 60 адад танкҳои ҷадиди ҷангӣ мефиристад. ба гуфтаи фармондаи округи марказии низомии Русия, нахустин қатори танкҳои нав ҳамин моҳ ба Тоҷикистон расонида мешавад. қаблан ин пойгоҳи низомӣ аз Русия мошинҳои зирепӯши патрул ва исаул дарёфт карда буд. пойгоҳи 201 бо 7000 низомияш калонтарин пойгоҳи ҳарбии Русия дар берун аз қаламрави ин кишвар буда, бар асоси созиши ду кишвар то соли 2042 дар хоки Тоҷикистон мемонад. Русия ва Тоҷикистон шарики стратегӣ буда, яке аз вазифаҳои пойгоҳи 201 мусоидат ба Тоҷикистон дар ҳолати сарзадани таҳдиди низомӣ аз берун мебошад. бо вусат ёфтани ишғолгариҳои Толибон дар Афғонистон, мақомоти низомии Русия таъкид мекунанд ки ин гурӯҳи тундрав ваъда додааст берун аз марзи Афғонистон, аз ҷумла ба хоки кишварҳои муттафиқи Русия ҳамла нахоҳад кард. оҷонсии зидди фасод як масъули мактаби ронандагиро дар шаҳри Исфара бо гумони қаллобӣ боздошт кардааст. ба қавли манбаъ, мудири мактаби чархи роғун ба он муттаҳам мешавад ки шаҳодатномаи ронандагиро ба корафтодаҳо мефурӯхтааст. аз ҷумла зикр шудааст ки боздоштшуда бо маслиҳати пешакӣ ба як сокин ваъда додааст ки бар ивази 8200 сомонӣ барои шаҳодатномаи ронандагии дараҷаҳои Б, С ва Е-ро омода мекунад. гумонбар ҳангоми гирифтани 3200 сомонӣ дар ҷои ҳодиса дастгир шудааст. дар нисбати мудири мактаби ронандагӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, дар сурати тасдиқ шудани иттиҳом ба ӯ ҷарима ба андозае аз 21 то беш аз 54000 сомонӣ ва ё аз 2 то 5 соли зиндон бо мусодираи молу мулк таҳдид мекунад.
шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. додгоҳи дуввуми низомии ҳавзаи ғарбии Москав як зодаи Тоҷикистонро ба 21 соли зиндон маҳкум кард. Хушқадам Солеҳов дар ташкили ҷинои пинҳонӣ барои анҷоми амалҳои террористӣ дар Москав гунаҳгор дониста шуд. Ба навиштаи нашрияи «Комсомольская правда» додгоҳи таҷдиди назар низ ҳукми Солеҳовро бетағйир гузоштааст. Гуфта мешавад баъзе аз аъзои гурӯҳи террористии Хушқадам Солеҳов дар Русия дар соли 2016 аз ҷониби кормандони ФСБ боздошт ва ба муҳлатҳои тӯлонӣ аз озодӣ маҳрум шуданд. худи ӯ дар моҳи октябри соли 2020 дастгир гардид. Манба мегӯяд зимни тафтишот аз ин гурӯҳ миқдори зиёди нуринҷакҳо, автоматҳо ва маводи таркандаи худсохт мусодира шудааст. дар Русия мемонем. дар ин кишвар пешниҳод доранд ки бо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон виза ҷорӣ шавад. дар ин бора Сергей Миронов, раҳбари ҳизби «Справедливая Россия» ва ё «Русияи одил» ҳангоми баромад дар иҷлосияи Думаи давлатӣ баён доштааст. ба гуфтаи Миронов, ин иқдом барои ҷилавгирӣ аз ҳамлаҳои муҳоҷирон ба шаҳрвандони Русия зарур аст. гузашта аз ин ба қабли сиёсатмадор лоиҳаи қонуни дахлдорро вакилон баррасӣ хоҳанд кард. Миронов таъкид кард ки вакилони парлумон мехоҳанд ба кодекси ҷиноии Русия тағйирот ворид кунанд. аз ҷумла барои латтукуби гурӯҳӣ, ҳатто агар ҷабр дида ҳеҷ ҷароҳати ҷисмонӣ набинад ва танҳо тарсида бошад, барои ҳамлаварон 5 соли зиндон пешниҳод хоҳад шуд. ин бори аввал нест ки дар Русия даъватҳо барои ҷорӣ кардани низоми раводид бо кишварҳои Осиёи марказӣ садо медиҳанд. дар ин мавзӯъ сиёсатмадорони гуногун изҳорот дода буданд. қаблан парлумон ба тарҳи сода намудани вуруди муҳоҷирони корӣ ба кишвар низ мухолифат карда буд. аз оғози соли оянда шаҳрвандони 52 кишвар имкон хоҳанд дошт ки бидуни раводид ба Тоҷикистон сафар кунанд. дар ин замина қарори ҳукумат содир шуда буд. тибқи он муҳлати будубоши ин шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳудуди Тоҷикистон 1 моҳ муқаррар шудааст. аз ин имтиёз мин ҷумла зодагони Туркия, Олмон, Фаронса, Италия, Қатару Ҷопон ҳаққи истифодаро доранд. ҳадафи ҷорӣ кардани сабукӣ афзоиши вуруди сармоягузорӣ ва сайёҳони хориҷӣ ба кишвар гуфта мешавад. дар айни замон Тоҷикистон бо 58 кишвари олам реҷаи бидуни раводиди дуҷонибаро дорад. барномаро идома медиҳам. рӯзи 9 ноябр барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел Малола Юсуфзай дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дод ки ба шавҳар баромадааст. ин ҳомии таълими духтарон соли 2012 дар зодгоҳаш Покистон дар синни 12-солагӣ аз тири толибони маҳаллӣ маҷрӯҳ шуда буд. ҳоло Малола Юсуфзаи 24-сола дар Британия ба сар мебарад. тӯи арӯсии ӯ дар шаҳри Бирмингеми, Британия, макони зисти кунуниаш барпо шудааст. дар бораи шавҳари Малола маълумоти зиёд нест. ҳамин қадар гуфта шудааст ки номаш Осир мебошад. талоши Малола барои таълими духтарон дар гӯшаҳои гуногуни олам ба вижа мамолики ғарбӣ қадрдонӣ шудааст, вале дар худи Покистон фаъолиятҳои Малола боиси ихтилофи назарҳо гардидааст. бармегардам ба Тоҷикистон. дар ин ҷо дар 3 марҳила беш аз 96% кӯдакон бар зидди бемории фалаҷ эм карда шуданд. вазорати тандурустӣ мегӯяд маъракаи ваксиназании атфоли то 6 сола фаро гирифта шуд ва дар вазорат зикр карданд ки дар пайи моякӯбӣ ягон паёмади ҷиддии номатлуб сабт нашудааст. бо ҳадафи моякӯбии атфоли тоҷик ба муқобили бемории фалаҷ ба Тоҷикистон 4,6 миллион воя ваксинаи истеҳсоли Индонезия ворид карда шуд. Тоҷикистонро аз соли 2002 ба кишвари орӣ аз фалаҷи атфол ворид карда буданд, вале моҳи ноябри соли гузашта баъди он ки 4 кӯдак дар вилояти Хатлон ба ин беморӣ гирифтор шуд, созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар ин кишвар вазъи фавқулодаи дараҷаи дуввумро эълон кард. дӯстони гиромӣ, акнун бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 10 ноябр бонки миллии $1 11 сомониву 29 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 7 дирам нарх гузоштааст. 1000 рубли русӣ 158 сомониву 80 дирам муқаррар гардааст ки нисбати дирӯз баландтар мебошад. бинандагони азиз, хабарҳои аз ин бештару албатта дорем ки 3 соат пас дар барномаи ахбори озодӣ пешниҳоди шумо азизон хоҳам кард. шуморо дар давоми рӯз мунтазир мемонам. то он дам худро эҳтиёт кунед.